бинандагони азиз, ин навбат дар барномаи сайёҳии варзишӣ мо тасмим гирифтем ки бароятон дар бораи яке аз намудҳои сайёҳати экстремалӣ ё худ ғайриоддӣ ва аз рӯи интихобу иҷроиш душвор маълумот диҳем. сайёҳии варзишӣ ҳавоиро аслан ба намуди шадиди варзиш дохил менамоянд ва бо ҳамин ном варзиши ҳавонавардӣ мешиносанд. Аммо солҳои охир шумораи сайёҳони дӯстдори сайёҳатҳои экстремалӣ дар дунё ба маротиб зиёд гардид ва бинобар ҳамин ҳам фаҳмиши ҷадиду махсуси зери ибораи сайёҳати ҳавонавардӣ ба вуҷуд омад ва бояд гуфт ки ин нави ҷадидтарину ғайриоддии сайёҳат пас аз сайёҳати кайҳонӣ мақоми дуюмро дар намуди сайёҳии варзишӣ ишғол менамояд. тахайюли инсон беканор аст. тарроҳон ва ҳаваскорони касбӣ аллакай роҳҳои зиёди ҳаракат дар ҳаворо ихтироъ карданд, сар карда аз ҳама намуди кӯҳна ва классикии он курраҳои ҳавоӣ то ба дирижаблҳо, планерҳо, делтапланҳо, парашютҳо, парапланҳо, парамоторҳо, гидропланҳо, экропланҳо ва инчунин ҳавопаймоҳои таъинотӣ ки қариб ҳамаи онҳо дар ин ё он шакл дар соҳаи сайёҳӣ, истироҳат ва фароғат истифода мешаванд. дар аврупо, америка, австралия парвозҳо бо курраҳои ҳавоӣ, парапланҳо, парашютҳо, ҳатто ҳавопаймоҳои таъинотӣ ва чархболҳо хеле маъмуланд ки барои мақсадҳои гуногун аз ҷумла дар соҳаи сайёҳӣ ва фароғат истифода мешаванд. дар тоҷикистон бошад ин нави сайёҳат ҳанӯз мавриди муаррифӣ ва рушд қарор нагирифтааст. шояд ин аз он ҷиҳат бошад ки заминаҳои асосӣ барои омӯзишу ташкил ва таъмини бехатарии сайёҳони ҳавонавард ҳанӯз ба таври мукаммал вуҷуд надоранд, вале дар ин замина аз фаъолияти клубҳои махсуси параплании ҳавонавардӣ дар тоҷикистони зиёдовар шудан ба маврид аст ки дастпарварони зиёдеро тарбия намуданд. ба ҳар ҳол, имкониятҳои зарурӣ барои рушди ин намуди сайёҳат дар тоҷикистон хеле васеъ аст. ин аст ки дар сомонаҳои интернетӣ ба ғайр аз навори варзишгарони клубҳои махсуси ҳавонавардии мамлакат, инчунин навори ҳавонавардии сайёҳони хориҷиро вохӯрдан мумкин аст ки аз болои кӯҳҳои осмонбӯси тоҷикистон тавассути парашютҳо ва парапланҳо парвоз анҷом медиҳанд. тавре маълум мегардад, дидани манзараи табиат аз боло ба воситаи навори чашми камераи дронҳо ҳеҷ гоҳ бо эҳсоси тамошои ин манзараҳо бо чашмони худ баробар шуда наметавонад. дар бисёр мамолики пешрафтаи дунё барномаҳои сайёҳии авиатсионӣ кайҳо боз дар байни сайёҳон талаботи устувор доранд ки дар онҳо сайёҳон аввал аз курсҳои махсуси омӯзишӣ гузашта, баъдан бо дарёфти дараҷаи душвории парвоз барои сайёҳати ҳавонавардӣ иҷозат дода мешаванд. ин нави сайёҳати ғайриоддию то андозае хатарнокро аслан нафарони нотарсу ҷасур ва дорои малакаҳои варзишӣ интихоб мекунанд. барномаи хеле ҷолибро барои дӯстдорони сайёҳати ҳавонавардӣ ширкати сайёҳии олмонӣ Alpha Travel пешниҳод мекунад. он аз омӯзишу парвозҳо вобаста ба дараҷаи душворию фатҳи онҳо иборат аст. дар умум сайёҳат ба ҳаёти мо ба таври васеъ ворид шуда ҳамаҷониба инкишоф меёбад. сайёҳати ҳавонавардӣ низ яке аз чунин сайёҳатҳост ки ба варзишҳои ҳавонавардӣ асос ёфтааст. шумо наметавонед бо чунин намуди сайёҳати экстремалӣ шӯхӣ кунед ва ё ба иштибоҳ роҳ диҳед. барои ба чунин намуди варзиш машғул шудан интизом, омодагии равонӣ ва амалӣ зарур аст.
бисёре аз мухлисони парашютӣ пайваста дар ҷустуҷӯи ҷойҳои нав ҳастанд, ки имкон медиҳад ки туризми парашютӣ бо муваффақият инкишоф ёбад. Ҳарчанд намуди сайёҳии варзишии ҳавонавардӣ таърихи кӯтоҳ дорад, аммо аллакай вобаста ба навъу воситаҳои парвоз ба якчанд намудҳои мушаххас ҷудо мешавад. Албатта мавқеи аввалро дар барномаи мо намуди классикии он сафар дар курраи ҳавоӣ ишғол мекунад, ки нисбатан бехавф ва қариб ба ҳама дастрас асту барои савори он шудан дараҷаҳои душвории варзишӣ зарур нестанд, зеро дар он якчанд нафар бо дар назардошти таъинот ва ҳаҷми курра парвоз карда метавонанд. Дар ватанамон ҳатто филми ҳунарии масакавӣ дар бораи сайёҳи фаронсавӣ, ки тасодуфан бо курраи ҳавоӣ ба сарзамини Тоҷикистон ворид мешавад, таҳти унвони сафари ҳавоӣ соли 2015 ба навор гирифта шудааст. Сайёҳ инҷо мафтуни манзараҳои аҷибу дилрабои деҳаи вешаби ноҳияи Варзоб ва меҳмондориву меҳмоннавозии мардумонаш мегардад. хатти асосии сюжети филми масакавӣ ва гиребанди воқеаҳо низ маҳз тавассути ана ҳамин курраи рангини барои сокинон асроромез шакл мегирад. намуди сайёҳии варзишии ҳавонавардии парашютӣ аллакай барои бисёриҳо фаҳмост, ки он чӣ гуна ҷараён мегирад. Делтаплан низ як шакли хеле паҳншудаи фатҳи осмон аст. сол то сол делтапланҳо пурқувват, бароҳату дақиқтар мешаванд ва дар он парвоз кардан як лаззати ҳақиқиро мемонад. инчунин ба намуди сайёҳии варзишии ҳавонавардӣ метавон либосҳои махсуси парвозиро ворид сохт, аммо дар ин баробар таъкид доштан зарур аст, ки барои парвоз бо ин намуд либосҳои болдор ба ғайр аз хоҳишу завқ асосҳои идораи он ва бехатариро донистан шарти ҳатмист. умуман барои сайёҳии ҳавонавардӣ асос он аст, ки сайёҳати шумо дар осмон гузарад. ҳатто агар шумо ҳадди ақал як мусофири ҳавопаймо бошед ҳам сайёҳи ҳавонавард маҳсуб мешавед, аммо тамошои манзараҳои дилфиреби сайёра аз баландиҳои даҳҳо километр пурра намоён нахоҳад буд. ҳамин тавр ба андешаи коршиносон намуди сайёҳии ҳавонавардӣ ҳамчун яке аз навъҳои ҷадидтарини сайёҳии варзишии ояндаи дурахшон дорад, зеро бо такмилсозии воситаҳои парвози сайёҳон ва бартарафсозии хатарҳои эҳтимолӣ ҳарчи зиёдтар метавон нафарони дӯстдори сайёҳатҳои экстремалиро ба ин намуди ғайриоддӣ ҷалб сохт.